салом алейкум дӯстони гиромӣ, тамошобинони гиромӣ. Имрӯз дар мавзӯи муҳиме гап мезанем, ки ҳар яке мо метавонад дучор шавад. Чӣ хел ки ба мо маълум аст, 21 аср ин асри техника аст. Ҳама дар тамоми дунё оиликҳоро, нафақаҳоро ба таври пластикӣ, картаи пластикӣ, банковскӣ карта меноманд, мегиранд. Барои ҳамин имрӯз як мавзӯи хеле муҳим ба шумо пешкаш мешавад, ки то ки даст назанед. Чӣ хел ки мегӯянд, даст назан, то ки насӯзӣ. Пули кас балои ҷон. Барои ҳамин гуфтанӣ ҳастам, ки 2-3 сол пеш тақрибан дар яке аз шаҳрҳои Федератсияи Россия як марде ба назди банкомат меояд, барои олигашро гирифтаанд. Картаро дохили банкомат мекунад, пинкодашро рақамчинӣ мекунад. Чанд дақиқа меистод, банкомат пулро намедиҳад. Ӯ саросима ба хона меравад. Аз пушти ӯ дигар марде буд, ки ҳамон пулҳоро аз даҳани банкомат мегирад. Баъд ин мардро меёванд кормандони политсияи Федератсияи Россия. Суд ӯро ба 3 сол ба ҷавобгарӣ мекашад, яъне аз озодӣ маҳрум мекунад. Барои ин ба шумо гуфтанӣ ҳастам, ки тибқи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҷиноят аст, яъне дуздӣ аст. Мувофиқи кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия моддаи 158 кража меноманд ба забони русӣ. Барои ҳамин илтимос аз шумо мекунам, ки эҳтиёт бошед. Барои он ки ба шумо маълум аст, ки дар ҳама банкоматҳо камераҳои мушоҳидавӣ сабт карда шудаги ҳастанд ва дар гирду атрофи банк ҳам ҳатто ки дутоги сетоги камера аст. Ба фикри ман шуморо осон мешавад ёфтан, на қиин. Барои ҳамин эҳтиёт бошед. хотиррасон мекунам, тибқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 244 ин дуздӣ аст ва пешбинӣ шудааст 2 сол аз озодӣ маҳрум кардан. Барои ҳамин эҳтиёт бошед. Пули кас балои ҷон мегӯянд. Ташаккури зиёд. Агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, ба наздикони худ равон кунед, то ки онҳо ҳам низ огоҳ бошанд. Ташаккури зиёд.